клуби футболи Ал-Насри Арабистони Саудӣ тавре мегӯянд бузургонро бузургон зинда медоранд ва ин суханҳо маҳз ба дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ мансубият дорад. соли 2023 Ал-Наср беҳтарин бозингар ва ситораи футболи ҷаҳон Криштиану Роналдуро харидорӣ кард ва шӯҳраташ боз ба авҷи аъло расид. бузургии ин бозингар Ал-Насрро бузургтар кард. аз қисми зиёди клубҳои шӯҳратёри ҷаҳон аз нигоҳи мухлис ва таваҷҷӯҳи мардум пеш гузаронид. бозиҳои ин дастаро имрӯзҳо тавассути шабакаҳои интернетӣ аз миллион бештар тамошо мекунанд. албатта саҳми Криштиану Роналду ҳаст, ки Ал-Насрро мебинанд ва бозиҳояш меоянд ва ҳамаи бозиҳояшро тавассути интернет ҳам тамошо мекунанд. Thank you guys. Very good surprise. Yeah, خلاص بعدين خلاص. What happened to you? But you have to eat please, huh? Ал-Наср ба Душанбе меояд. дар доираи бозиҳои даври шашуми Лиги Чемпионҳои Осиё Ал-Наср дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо чемпиони Тоҷикистон Истиқлол қувва месанҷад. Ал-Наср яке аз беҳтарин клубҳои мамлакати Арабистони Саудӣ мебошад, ки бо дастаи Ал-Ҳилол баробар мавқеъу манзилат дорад ва онҳо рақиби асосӣ дар Лиги бартари Арабистони Саудӣ мебошанд. Ал-Наср ҳанӯз соли 1955 таъсис ёфтааст. шӯҳрату шаҳоматаш баъди солҳои 70 асри гузашта фазои футболи Осиёву ҷаҳонро равшан кард. дастпарваронаш малакаи моҳорати бозии футболро омӯхта онро такмил медоданд. пояи пайдоишу ибтидояшро Ал-Наср аз шаҳри Ар-Риёз гирифт ва дар он маскан дорад. шаҳри Ар-Риёз пойтахти салтанати Арабистони Саудӣ. ин шаҳрро ба қатори шаҳрҳои бузурги ҷаҳон шомил мекунанд ва он дар асри 18 дар харитаи ҷаҳон пайдо шуду ҳоло тибқи саршумори аҳолии соли 2017 8 миллиону 900 ҳазор сокин дорад. Ар-Риёз бо зебогиҳояш дили ҳазорон дӯстдорони сайру сайёҳатро тасхир намуда ба маркази тамаддун, маорифу илму дониш ва варзиш мубаддал гаштааст. тавре гуфтем маҳз клуби футболи Ал-Наср дар ҳамин шаҳр пайдо шуду чун ситорае дар самои ҷаҳони футбол шӯълавар гардид. бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи донишгоҳи Малик Сауд, ки мулаққаб ба варзишгоҳи Аввалпарк ҳам номбар мешавад ва 25 000 ҷойи нишаст дорад, мегузаронад. Ал-Наср 9 маротиба қаҳрамони Лиги касбии футболи Арабистони Саудӣ ва 6 бор соҳиби ҷои Малики Арабистони Саудиро ба даст овард. 2 маротиба дар Суперҷом ҳам ғолиб омадааст. соли 1995 Ал-Наср дар ҷоми бошгоҳии Осиё ҷои дуюмро гирифту соли 1997-98 ғолиби ҷоми ҷомдорони Осиё, худи ҳамон сол соҳиби Суперҷоми Осиё дониста шуд. аммо то ҳол ба Ал-Наср муваффақ нашудааст, ки дар Лиги Чемпионҳои Осиё пирӯз гардад. дар мавсими соли 2020 ва 2021 2 маротиба ба бозиҳои
нимниҳоии лиги қаҳрамонои осиё баромада буд. ҳоло дар лиги бартари арабистони саудӣ ан-Наср дар зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот ҷойгир шудааст. аз 14 вохӯрӣ 11 ғалаба дораду 1 мусовӣ ва 2 бохт. ба дарвозаи ҳарифон 39 гол зада аз дарвозааш 15 тӯб гирифтааст. 34 имтиёз дорад. Ал-Ҳилол аз ан-Наср 4 имтиёзи бештар дорад ва дар зинаи аввал мебошад. нишонзани беҳтарини лиги бартари арабистони саудӣ Криштиано Роналдо аст, ки ба дарвозаи ҳарифон 15 гол зада 7 паси голӣ додааст. дар ин баробар 3 пеналти, 3 дубл ва 1 хетрик саҳифаи футболиашро дар Арабистон рӯшан мекунад. 1165 дақиқа дар майдон буд. Талиска ҳам кӯшиш мекунад, ки ба Роналду баробар бошад, аммо тавонистааст, ки 8 гол ба дарвозаи ҳарифон задад. Садио Мане низ 8 голро ба номи худ сабт кардааст. ҳайати имрӯзаи ан-Наср ситораборон аст. футболбозони машҳури ҷаҳон Криштиано Роналдои португалӣ, Садио Манеи сенегалӣ, Секо Фафане котдивуарӣ, Отавиои португалӣ, Аймерик Лапортои испанӣ, Марсело Брозовичи хорватӣ ва Талискаи бразилиягӣ саҳми худро дар дастовардҳои ин клуб мегузоранд. аз тарафи дигар футболбозони шинохтаи арабистони саудӣ, ки бори дастаи мунтахаби ин кишварро ҳис мекашанд, ба мисли Абдурраҳмон Ғариб, Халид Алғанам, Муҳаммад Марон, Навоф Ал-Ақидӣ ва Роғиб Ан-Наҷҷор аз дастаи ан-Наср ҳастанд. дар мавсими имсолии лиги чемпионои осиё дастаи ан-Насри арабистони саудӣ бо дастаҳои Персеполис, Ад-Дуҳайл ва Истиқлоли Тоҷикистон қуръакашӣ шуд. ан-Наср дар бозии аввали гурӯҳи И бо Персеполис дар варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон қувва озмуд. мавсими нави лиги чемпионҳои осиёро ан-Наср маҳз дар сафар мегузаронад. ба бахти Криштиано Роналдо имрӯз варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон холӣ аст, бо ҷурми он ки Персеполис муҷозот шудааст. биёед як бор бо ҳайати дастаи ан-Наср шинос мешавем. Навоф Ал-Ақидӣ дарвозабон, Султон Алғанам, Абдулло Ал-Амрӣ, Муҳаммад Қосим, Эмерик Ляпорт, Садио Мане, Абдулло Хайбарӣ, Отавио, Абдурраҳмон Ғариб, Марсело Брозович ва Криштиано Роналдо. сармураббии ин даста Луиш Каштру ҳам имсол ба дастаи ан-Наср пайваст ва ин даста маҳз таҳти роҳбарии ӯ ба пеш меравад. ҳоло ҳуҷуми футболбозони маҳз дастаи ан-Наср аст ва зарбаи аввалии Криштиано Роналдоро мебинем. ба ҳамин тартиб ан-Наср Персеполисро бо ҳисоби 2-0 дар варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон ба мағлубият дучор кард. дар бозии дуввумаш бо дастаи Истиқлоли Душанбе ан-Насравиҳо бо ҳисоби 3-1 бар Истиқлол ҳам пирӯз шуданд. ан-Наср дар бозии сеюмаш, ки хеле сергол буд, бар Ад-Дуҳайл бо ҳисоби 4-3 дар варзишгоҳи Ал-Аввал парки шаҳри Риёз комёбӣ ба даст овард. сипас дар даври навбатӣ ан-Насравиҳо дар Ад-Дуҳайл дар Қатар бар дастаи ин кишвар бо ҳисоби 3-2 зафар ёфтанд ва ниҳоят бозии охирини онҳо дар даври панҷум бо Персеполис бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид.